духтари хуб дар ин замон пайдо намешавад. чаро мо чунин ақида дорем? духтари нохуб ва ё истиҳлоҳ машҳур фоҳиша аз модар таваллуд намешавад. фоҳишаро мо мардо ихтироъ мекунем. духтари ғарибро ки дидем аз ғарибиаш истифода карда ва иззаташ хиёнат карда ва исмашро мемонем фоҳиша. духтаре ба як луқма нон ниёз дорад, ӯро шикори ҳаваси худ месозем, баъд номашро мегузорем фоҳиша. духтаре ба мо эътимод мекунад, ба мо бо ваъдаи ширин издивоҷаш фиребаш медиҳем ва ба номусаш хиёнат мекунем, баъд мемонем номашро фоҳиша. агар мо ба ҳамун духтари ғариб кӯмак кунем, ӯ фоҳиша нахоҳад шуд. агар мо ба ҳамон духтари эҳтиёҷманд барои як луқма нон закот бидиҳем, ӯ фоҳиша нахоҳад шуд. агар мо ба ҳамон духтаре эътимод мекунад хиёнат накунем ва ҳамроҳаш нигоҳ кунем, ӯ фоҳиша нахоҳад шуд. агар мо хоҳар, модар, ҳамсари духтари худро мадди назар дошта бошем, ин духтар фоҳиша нахоҳад шуд. ва хеле агарҳои дигар. аслан фоҳиша кист? фоҳиша будан махсус занҳо нест. танҳо ба фоҳишагӣ ҳар шаб тани худро ба як нафар мебахшад бовар нокарданист. асло фоҳиша кист? фоҳиша мардест ки инфати духтареро ба ҷурми содагиаш догдор мекунад. фоҳиша мардест ки солҳо, умри худро бо занои бегона мегузаронад. агар зане танфурӯшӣ мекунад, фоҳиша бошад. фоҳишатар аз ӯ мардест ки шарофати занеро бо пули ночизе, бо пуле ки шиками ё фарзандонашро дар як луқмаи нон астанд, то зинда бимонад, мехарад. фоҳиша яъне касе кист шарофати худро, инсонияти худ ва инсофи мардонагии худро лаззае аз лаззатҳо ихроҷ мекунад. рӯзе ҷамъ аз мардҳо нишаста буданд. яке гуфт бештар фоҳиша занҳоянд. дигаре гуфт аз занҳо дида мардҳо бисёранд. аммо касе ин сухани шахси дуюмро тарафдорӣ набуд. он мард суол кард: оё шумо ғайри ҳамсари худ бо зане робита доштен? мардо иқрор шуданд: робита доштем. оё занҳои шумо бо мардҳои бегона робита доштанд? аммо ба як овоз гуфтанд: на. ин буд ки ҳама дарк карданд ки мардҳо бештар фоҳишаанд. дар ҷомеа мардҳо шарофати исломиро ҳифз мекунанд. ҳатто бараҳнатарин зани дунё маҳбус хоҳад буд. бародари азиз, агар пас аз шунидани ин суханҳо духтари хуб дар ин замон пайдо намешавад, устувор ҳастӣ? пас лутфан ин ақидаро ба хостгорои хоҳарат бигӯ ва шарофати хоҳари маро пас мазан.